Ассалому алайкум дӯстони азиз. Шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дар омада обуна шавед. Кадоме обуна нест дар канал. Описание видео дар инстаграми худро мемонем, силкаша будроин, подписаться кунед дӯстон. Дар инстаграма мепартем. Хонаи навбати мо қарор дорад дар ноҳияи Сино 2. Хонаи нав сохтагиам дӯстон. Дириш римо надора. Тамошо кунед хонара ба нархи арзонтар, мақсад мондагиан сумша. Хоб ноҳияи Сино 2, бозори Фаровон. Ай бозори Фаровон 2 километр дуртара ки намтай рай главниш бигем. Дарвозашай цмен блок. Аз бозори Фаровон 2 километр роҳ то даруни хонара. Деҳаи Арбоб Хотун. 8 сотиқ замин дӯстон. Обши 7 дар хона, 3 ошиёна қатъи мансард бигирем. Подвалш полни, подвалш қатъи 4 ошиёна меша дӯстон. Полни тагиш подвал айна ростаки гараж мебинем. Обошон ҳаст, светошон проблема нест. 8 сотиқ заминай. Гирди навошинам хе. Калонай. Ҳозир медарам мебинем дӯстон. Дарунша монтажош кардагиай. Шкатуршам ҳастай. Неми ростаки ай дарвоза гараж мешава. Гаражи 13 метр. 13 метр ай дӯстон. Ми биное ки мебинем дӯстон, ин бино 14 ба 14 ай. Фаҳмиш? Подвал як ошиёна. Подвалш бигем монолит, дуюм полни монолит. Калидораш плита ай дӯстон. Мансардш чӯб. Обши 600 квадратный метр. Неми калидорш плита ай. Остальни ҳамаи хонаҳош монолит ай дӯстон. хоб ҳамаи хона дӯстон цмен блок аз дарун кирпичи сурхати чиндагиан. Дар як ошиёна 3 дар хона, як кухня, як ванна, як ҳоҷатхона. Дар дуюм этаж 4 дар хона, як ванна, як ҳоҷатхона. Ростакиш ҷои ҳоҷатхона мешава. Ванна. Сенги хона. Тега бубараш. Шкатуруш ҳаст, монтажо ҳама ҳаст. Нашод тризош дӯстон, тризое ки кадомиш калон айку, тризош ҳастай. Ҳамин нархи ки мегем дар охири видео, дар ҳамин нарх дохил мешавад тризош. Тризои калонош фақат. Дар боло гуфтем 4 дар хона, боло мансард чӯб аст. Ранги як мошонаври, ҳоҷатхона, ванна. Ҳамаи хонаҳо шкатур кардагиай. Хонаҳо ҳамаш монолитай. Бинора хеле мустаҳкам кардагиам. Балконаш.
раҳавлӣ дӯстон як анҷомхонаи калон аст. Бараш раҳ метавонем ки ҳоҷатхона кунем. ҳозираш дар септик нест, канализатсия надора. ин тараф подвал раш аз ҳамин тараф дӯстон. тае ки ҳами якум ошонае ки дидем қолни тагаш подвала ҳами хеле тақсим кардагия хонаҳо. ҳавлӣ заминаш рост. ин тарафо дӯстон ҳамаш ҳавлиҳошон майда майда. ду замина як замин кардагиян. барам ростакӣ мебинен паҳм аст ёки дуним се ҳамин хел аст дӯстон. ин тараф дарвозаш мешавад. як бор дигар такрор мекунем. хона қарор дорад дар ноҳияи Синоду. аз бозори Фаровон 2 километр роҳ то даруни хона дӯстон. деҳаи Арбоб Хатун 8 сотиқ замин, обши 7 дар хона, 600 квадратни метр, бино 14 ба 14, як гаражи 13 метра, об, свет ҳамаш ҳаст. тризои нами главниёш ҳаст, калон тризое ки борикое ҳастанд ёш нест. дар мин нарх ҷо мегирад дӯстон. нархи хона $75,000 амрикоӣ. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. бо арзон мешавад дӯстон. номерои телефон барои тамос 904 46 67 58. алишам мешавад дӯстон ба ягон квартира боша ёки ягон хонаи дигар алиш мешудааст. гараж ростаки дарвоза. хуб, раҳмати калон кадоме ки моро тамошо мекунад, ҳатман дар канали мо обуна шавед. кадоме ки хонаи фурӯшӣ дорад ба рақамҳои болобуда админ занг занед дӯстон. ватсап ҳам ҳаст. ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. раҳмати калон барои диққат.